ассалому алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ. нашри муфассали барнома ахборот бо муҳимтарин рӯйдодҳо манзури шумо мегардонем. қарори раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлосаи 18-уми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум. мутобиқи моддаи 52 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ва моддаи 24 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунам. иҷлосаи 18-уми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум 19 июни соли 2024 соати 10 дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Рустами Эмомалӣ. оромиву субот барои ҳар давлату миллат омили муҳими пешрафт дониста мешавад. асоси хушбахтии мо мардуми Тоҷикистон дар пойдории ин неъмати бебаҳост. суботу оромӣ ва дар асоси он рушди тамоми соҳаҳои дигари ҳаётан муҳим дар шароити зуд тағйирёбандаи ҷаҳони муосир заҳмату талошҳои бештарро тақозо мекунад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Манучер Ализода. сулҳ воҷаҳест ки ҳамагӣ аз 4 ҳарф иборат асту, аммо аҳолии 6 қитъаи рӯи олам ба пойдории ҳамешагии он ниёз дошт, дорад ва хоҳад дошт. агар дар давлате, миллате ва ҳатто ҷамъияте оромиву субот набошад, ҳадафи аввалиндараҷаи роҳбари он ин ба миён овардани сулҳу оромӣ аст ва таври таҷрибаи бисёр ҳазор солаи зиндагии одамият исбот кардааст, на ҳар як роҳбар дар роҳи барқарорсозии сулҳу оромӣ дар он ҷое ки гирифтори даргириҳост муваффақ мегардад. ин раванд, яъне барқарорсозии сулҳу субот, бисёр ҳадафи мушкилест ки масири он ҳуфраву муаммоҳои зиёдеро дорад. дар дунё дар 40 соли охир дар чандин давлатҳои рӯи олам нооромиву ҷангу ҷидолҳо сар зада, солҳо идома ёфта ҷонибҳои даргир ба ҳам наомаданд. дар қисматҳои дигар то ҳол ноамнӣ ҷараён дорад. мактаби сулҳуофарии тоҷиконро омӯхтаанд, меомӯзанд ва хоҳанд омӯхт, зеро он дар воқеъ як мисолу дарахти зиндаест ки шохаҳову меваҳои бешумор дорад. дар он гӯшаҳои олам ки он ҷо муноқишаҳову ноамнӣ ҳукмфармост, маҳз дипломатияи сатҳи олӣ, таҳаммулпазирӣ, нигоҳи муосиру тоза ва нақшаҳои созанда барои оянда лозиманду зарур. таҷрибаи сулҳуофарии тоҷикон таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла барои он гуфтаниву омӯхтанист ки дар замони муосир рӯи кор омадааст. яъне ҳамон ҳолате ки имрӯз дар як қатор давлатҳои дунё аст ва он ҷо ноамнӣ ҳукмфармост, айнан ҳамин ҳолат дар аввали солҳои 90 дар давлати мо буд. дастоварди бузургтарини миллати тоҷик дар симои пешвои миллат ин барқарорсозии сулҳу оромӣ аст. имрӯз чун имконоти технологияи навин дар авҷ аст ва башарият имкони фаррох ҷиҳати паҳн намудани иттилоъ ва ё гирифтани онро доранд, дар мисоли шабакаҳои ҷаҳонии интернет мо шоҳиди он мешавем ки ин дастоварди зеҳни инсониро афроди ифротиву хурофотпараст ҷиҳати паҳн намудани ақидаҳои тундгароёна ки оқибати ин роҳ ба ҷуз аз вайрониву маъюсиву ноумедӣ беш нест, бар нафъи ҳадафҳои роҳи каҷу аҳриманонаи худ истифода мебаранд. идаи аз ин гурӯҳи ифротиён ки байни ақвоми худ чун мавлавию шайх дониста мешаванд, худ дар авҷи бесаводӣ, дар байни ҷангу ҷидол, дар саргаҳи терроризм ва дур аз ақли солиму нақшаҳои созанда қарор дошта, нотавонбинона сухане мезананд ва ақидаи аблаҳонаи ироа мекунанд ки гӯё донандаи комили гузаштаву имрӯз ва ҳатто фардо бошанд. дар асл асолатбохтае беш нестанд ки бозичаи дасти дигарон буда дар масири чандин даҳсолаи охир як қадам ба пеш гузоштанд. яке аз сутунҳои муҳим ва устувори давлатдорӣ ин тафаккури миллӣ аст. давлату миллате ки ёд аз гузаштаи худ, таърихи худ, фарҳангу забони худ намекунаду онро ҳифзу ҳимояашро ба ҷо намеораду рушд намедиҳад, ба зудӣ аз миён рафта ба субъекти як давлати дигар табдил хоҳад ёфт ва марҳила ба марҳила тамоми арзишҳои миллиашро аз даст хоҳад дод. дар сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакати мо паҳлӯи муҳими давлатдорӣ аз рӯзҳои аввали ба даст омадани истиқлоли давлатӣ ба инобат гирифта шуда то имрӯз ин сиёсати некбин идома дорад. дар саргаҳи ин сиёсат сулҳу оромӣ, фаъолияти тамоми шохаҳои давлатдорӣ, раҳоӣ аз бунбастҳо, тафаккури миллӣ, рушди иқтисодиёти мамлакат, муаррифии миллат, ҳимоя аз манфиатҳои миллӣ, рушди мактабу маориф ва самтҳои дигари муҳим ҷой доранду рушд карданд. сулҳ ва оромии давлату миллати тоҷик барои мо воқеият ва барои идея аз мардумони дигари сайёра орзуи ҳамешагист. аз ин рӯ мебояд ба қадри ин воқеият расед, яъне оромиву суботи комили меҳан, то дубора дар орзуяш набошем. солҳои аввали ба даст омадани истиқлоли давлатӣ вазъияти хеле ҳассос. роҳбари ба сол ҷавону ба идроку дониш ва дурбиниву ғайратсолор дар вазъияти хеле мураккаб аз ҷониби мардуми тоҷикистон интихоб гардид. пайроҳои ниҳоят мушкилу ҳадафҳои душвор дар пеш буданд, вале ҳамаи онро
ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон сароғоз аз таъмини сулҳу ваҳдат то ба роҳ мондану мукаммалгардонии тамоми шохаҳои давлатдорӣ аз ҷумла таъмини волоияти қонун, тиб, маориф, иқтисодиёт ва даҳҳо самтҳои дигар тавонистанд ки дубора бунёду эҳьё созанд. имрӯз сулҳи мо ливо дорад. истиқлоли мо маҷмӯаи сар ба афлок кашидаи тоҷдор ки нишон аз тоҷик будану тоҷбарсар будану тамаддун офар будани миллати мост. ин ҳама сарсупурдагиҳо ва натиҷаҳои самарабахш ки диданию гуфтанианд танҳо намунаи рӯшан нест, балки мактаби бузурги давлатдории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. Манушер Ализода, Маҳмадсаиди Камол, ахбор. идомаи ахбор. ҷумҳурии Тоҷикистон чун ташаббускори 10-солаи нави амал об барои рушди устувор раванди оби душанберо оғоз бахшида, соли 2018 конфронси нахустини сатҳи баландро оид ба 10-сола доир намуд ва баргузории конфронси сеюми он аз 10 то 13 июни соли ҷорӣ дар назар дошта шудааст ки дар ҳошияи он муҳимтарин масъалаҳои вобаста ба об мавриди баррасӣ қарор мегиранд. конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ки дар чаҳорчӯби раванди оби душанбе барпо мегардад, сиёсатмадорон, коршиносон ва олимони сатҳи байналмилалиро ба ҳам меорад. Фахриддин Муҳаммад Юсуф гузориш медиҳад. раванди оби душанбе амалӣ кардани ҳадафҳо дар заминаи 10-солаи нави амал об барои рушди устувор аз соли 2018 инҷониб бо ҳамовозии коршиносони сатҳи байналмилалӣ ва сиёсатмадорону иқтисоддонҳо дар пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол муаррифӣ гардида тадбирҳои беҳдошт таҳким бахшида мешаванд. ҳамоиши навбатии сатҳи баланд оид ба раванди оби душанбе аз 10 то 13 июни соли ҷорӣ дар назар дошта шуда дар самти истифодаи оқилонаи манбаъҳои обӣ ва ҳамкории муштарак дар ин самт натиҷаҳои назаррасро ба бор хоҳад овард. таҳия ва қабули эъломияи душанбе ки дар он амалҳои мушаххас барои муайян намудани афзалияти амнияти об ва амалҳо оид ба тағйирёбии иқлим мушаххас мегарданд, баҳри ноил шудан ба рӯзномаи конфронси байналхалқӣ оид ба аҳолӣ ва рушд, инчунин ҳадафҳои рушди устувор мусоидат менамояд. тадбирҳои муштараки ҳамоҳангсозӣ ва тақвиятдиҳандаи робитаҳои судманд дар самти ҳалли мушкилоти марбут ба об тақозои замон буда, дар раванди дигаргуниҳои табиӣ ва зарурати дастрасӣ ба оби ошомиданӣ бо ҳамовозӣ бояд сурат гирад. дар ҳамоиши сатҳи баланд иштироки роҳбарони давлатҳо ва ҳукуматҳои бархе аз давлатҳои ҷаҳон, инчунин созмонҳои бонуфузи минтақавию байналмилалӣ иштирок хоҳанд кард. барои баргузории ин ҳамоиш дар Тоҷикистон тамоми имконот ва шароит муҳайё буда, тадбири навбатӣ низ аз рӯи таҷрибаи бой барпо мегардад. ҳоло сабти номи иштирокчиён ва намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохилӣ ва хориҷӣ ҷараён дорад. имсол барномаи конфронси сеюми душанбе оид ба 10-солаи амали об ба сохтори конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 мувофиқат менамояд. бояд гуфт ки дар чорчӯби конфронси сеюми душанбе оид ба 10-солаи амал оид ба об 5 муколамаи интерактивӣ баргузор мегардад ки хусусияти асосии фарқкунандаи ин конфронс мебошанд. дар доираи конфронс 9 форум дар мавзӯъҳои мухталиф ташкил мешавад. аз ҷониби котиботи конфронс ба унвони сарони давлатҳо, ҳукуматҳо, вазорату идораҳои давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид, инчунин роҳбарони созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ зиёда аз 300 даъватнома ирсол шудааст. то имрӯз аллакай беш аз 100 намояндаи васоити ахбори омма сабти ном гардиданд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ҳалли мушкилоти марбут ба об ва бозгӯии оқибатҳои раванди дигаргуниҳои иқлимӣ пешоҳангӣ нишон дода, аз рӯи пешниҳодҳои мушаххас консепсия ва нақшаҳои амалро муаррифӣ намудааст ки бо ҷонибдории ҷомеаи ҷаҳонӣ хоса қатномаҳои Созмони Милали Муттаҳид баҳри некоҳулии сокинони сайёра роҳандозӣ мегарданд. ҳамакнун тадбири навбатӣ бо такя ба 10-солаи нави амал ки чун конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд аз 10 то 13 июни соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе барпо хоҳад гардид, бо ташкили тадбирҳои тарғиботӣ фарогир хоҳад буд. дар идомаи тадбирҳои ободонию созандагӣ дар шаҳри Душанбе майдончаҳои варзишӣ бо шароити зарурии машқу тамрин сохта ба истифода дода шудааст. ҳадаф аз бунёди майдончаҳои варзишӣ пеш аз ҳама тарғиби тарзи ҳаёти солим ва оммавигардонии навъҳои гуногуни варзиш мебошад. Қамариddин Ҳусейнзода гузориш медиҳад.
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо ибтикор ва ташаббусҳои шоистаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҳамчун яке аз самтҳои афзалиятнок таваҷҷӯҳи пайваста зоҳир намуда баҳри таъмини оммавияти варзиш, таҳкими тарзи ҳаёти солим, мусоидат ба омодакунии варзишгарони касбӣ иқдомҳои судмандро амалӣ намуда истодааст. Сохта ба истифода додани варзишгоҳҳо, маҷмӯаи варзишӣ, майдону дигар инфраструктури соҳа дар мамлакат ба ҳукми анъана даромада имкон фароҳам меорад ки рушди бемайлони соҳа ба оммавигардонии варзиш дар кишвар таъмин гардад. Дар доираи ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо ташаббусҳои раиси созандаи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти мамлакат шурӯъ аз соли 2017 бунёди майдончаҳои нави варзишӣ бо муосиртарин имконот оғоз гардид. маврид ба зикр аст ки аз соли 2017 то ин ҷониб тибқи фармоишҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва қарорҳои раиси шаҳри Душанбе зиёда аз 322 адад майдончаҳои варзишӣ ва бозиҳои кӯдакона сохта ба истифода дода шудаанд. барои нигоҳу бини майдончаҳои варзишӣ ва бозиҳои кӯдакона дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе муассисаи давлатии нигоҳдошти боғу гулгаштҳо ва майдончаҳои варзишӣ ташкил гардид. дар майдончаҳои варзишӣ зиёда аз 80 дастаи футбол аз ҳисоби наврасону ҷавонон ташкил гардида ки онҳо ҳамарӯза таҳти роҳбарии мураббиён дар майдончаҳои варзишӣ ба таври ройгон машқу тамрин карда истоданд ва онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ шаҳрии ҷумҳуриявӣ иштирок намуда аз байни онҳо беҳтарин бозингарон интихоб гардида ба дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон сафарбар гардида истодаанд. бо мавриди истифода қарор гирифтани майдончаҳои нави варзишӣ дар шаҳри Душанбе имконият фароҳам гашт ки наврасону ҷавонон бештар ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим рӯ биёранд ва аз беҳудагардию даст задан ба амалҳои номатлуб худдорӣ намоянд. манфиати дигари майдончаҳои варзишӣ ин аст ки байни наврасону ҷавонони маҳаллаҳои ҳудуди пойтахт мусобиқаҳои варзишӣ доир карда шуда аз байни иштирокчиён беҳтаринҳо ба дастаҳои якачин шомил карда мешаванд. мақсад аз бунёди ин майдончаҳои варзишӣ яъне ҷалб намудани наврасону ҷавонон ва сокинони шаҳри Душанбе ба машқҳои мунтазами тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. аз сокинони шаҳраку маҳаллаҳо даъват ба амал меорем ки майдончаҳои варзишӣ ва бозиҳои кӯдаконаро самаранок истифода бурда онҳоро ҳамарӯза тозаву озода нигоҳ дошта ва омада ба варзиш машғул шаванд. тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар баробари ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим инчунин яке аз воситаҳои беҳтарини таҳкими дӯстӣ байни на танҳо варзишгарон балки тамоми мардуми олам мебошад. аз ҳамин хотир майдончаҳои варзишӣ дар шаҳри Душанбе бунёд карда шуда ва тақвияти меъёри муқарраршуда наврасону ҷавонон дар онҳо ба тамрини бадан омӯзиши намудҳои гуногуни варзиш ҷалб карда мешаванд. масъулини соҳаро зарур аст ки баҳри рушди беҳтари варзиш ва оммавигардонии тарбияи ҷисмонӣ аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода намуда ҷиҳати заминагузорӣ дар солимии миллат ҳамчун баёнгари давлат ҳиссаи арзандаи худро гузоранд. дар ноҳияи Вахш 1650 гектар боғу тогзор ва зиёда аз 15700 гектар замини корами обӣ мавриди истифода қарор дошта, кишоварзон аз он ҳамасола ҳосили фаровон ба даст меоранд. имрӯзҳо дар ин ноҳия кишти такрории зироати кишоварзӣ вусъат меёбад. гузориши Исмоили Соҳибназар ва Мусои Нурмуҳаммад. дар ҳамин шабу рӯз долу зарби барзгарон ва натиҷаи пурмаҳсули кори хоҷагидорон дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Вахш ба мушоҳида мерасад. зеро шароити созгори иқлим, обу замин, таҷрибаи ғанӣ, зиёд гардидани талаботи бозор ба маҳсулоти кишоварзӣ ва мавриди ҳадаф қарор додани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат ки бевосита барои боз ҳам беҳтар гардидани сатҳу сифати некуаҳволии сокинон равона гардида аст, кишоварзонро дар ин самт ҳавасманд кардааст. мо бояд аз замин самараноку оқилона از این باد هوا، از این آفتاب، از این آب استفاده برده از یک زمین 2-3 حاصل گرفته ممکن است. سالهای پیش درباره 2-3 حاصل گپ میزدیم، مردم نمیفهمیدن. حاضر علاقه من شما شاهد گشتید که قریب در میدان 1000 گکتار محصولات اساسی گندم به شمار میرود درو کرده گرفته حاصلش جمع‌آوری کرده است زیاده 40-50 سنتنری علاقه جوشده مکه برای دان کی از ویم نه کمتر از 50 سنتر یا شالی باشد نه کمتر از 50 سنتر حاصل میگیرن. خوبیش همه که دهقانایی که زمین خرد دارن
аллакай дар ҷои гандуму дар ҷои пиёз кишти такрорӣ ҳатто пахта кориданд. дар ҷое ки мо қарор дорем зардолбоғ аст. солҳои пеш алафи холӣ мерӯд. ҳосили якум зардолиша гирифтем, ҳосили якум ҷавбу даравкада гирифтем. аллакай байни қатори боғзор бо мана пахта вай кардем ки аллакай ду барга шудааст, насунамош хуб аст. ҳечи набудагда аз 20-23 сентнер пахта аз ин гирифта мумкин аст. ин аст аз замин самароноку оқилона истифода бурда. طبق اطلاع مسئولین ریاست کشاورزی در حدود ناحیه وخش زیاده از 15700 گکتار زمین کارم آبی مورد استفاده و بهره برداری کشاورزان و خواجگیداران قرار داشته. همه ساله از آن حاصل فراوان محصولات گوناگون به دست آورده می شود. امسال خواجگیداران ناحیه در کشت اساسی 2100 گکتار گندم، 450 گکتار جو، 250 گکتار مکای دان، 170 گکتار شالی، 372 گکتار کارتوشکا، 1022 گکتار سبزوات به مانند پیاز بروقتی، سبزی، کرم، پمیدور، بادرینگ، زیاده از 200 گکتار قلفینای، 1100 گکتار پالزی، 120 گکتار آفتابپرست، 711 گکتار زراعت خوراک چاروا و دیگر نمود زراعت را کشت و پرورش کرده. امروزها با جمع آوری حاصل فراوان و خوش صفت آن مشغول هستند. در ناحیه 1307 گکتار باغ و 338 گکتار تاکزار موجود می باشد. جمعآوری جو پر به آخر رسید. جمعآوری گندم ادامه دارد. پیاز بر وقتی پر جمعآوری کرده شده است. پیازی که ماه آگوست میپزد حالی نشونماش ادامه دارد. در میدان زیاده 200 گکتار قلفینای کش نموده بودیم که پر جمعآوری کرده شد. کرم پر جمعآوری کرده شد. جمعآوری زردالو، آلو، گیلاس، آلوچه بندک رو در اکثر جا با انجام رساندن. در بعض میدان ها چیندن، جمعآوری کردن ادامه دارد. مردم از پای جمعآوری حاصل کارتوشکا، قلنفر تیز و دیگر زراعتی که پخته رسیده است، خصوصا غله‌ها مشغولند. با نظر کارشناسان در شرایط تغییریابی اقلیم و بالاروی ارزش محصولات کشاورزی در بازار جهانی، استفاده ثمرناک زمین‌های نزد حولگی و کشاد مهمترین وسیله تامین فراوانی، گرفتن درآمد بلند از ساحه کشاورزی و آسودگی هر یک عائله به حساب می‌رود. ناحیه وخش با نظرداشت اقلیمی نسبتاً گرم و تجربه غنی مهنتکشانش یکی از ناحیه‌های رشد کرده و پیشصف در مقیاس مملکت به حساب می‌رود و تامین کننده اساسی بازارهای استعمالی مملکت در فصل‌های بهار و تابستان با مواد غذایی نیاز اول میباشد. در دایره تحکیم رابطه علم با استحصالات و وسیع نمودن میدان کشت زراعت گوناگون در ناحیه رشد ساحه کشاورزی تامین گردیده، این روند امکان فراهم آورده است که در برابر تامین بازارهای داخلی همزمان امکانیت‌های صادراتی نیز افزون گردد. کشاورزان صاحب تجربه ناحیه وخش امروزها در برابر جمع‌آوری حاصل رسیده محصولات گوناگون، غذادهی و انجام کارهای اگرتکنیکی در میدانهای زراعت پرورش شونده، همزمان روند کشت تکراری زراعت را وسعت بخشیده تا به امروز الکی در میدان زیاده از 1000 گکتار کشت تکراری گذرانیده اند. اسماعیل صاحب نظر، موسی نور محمد، ناحیه وخش، اخبار. имрӯзҳо дар вилояти суғ ҷамъоварӣ ва содироти зардолу, гелос ва олу идома дорад. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор дар ин хусус. вилояти суғд макони истеҳсоли меваҳои шаҳрбор, хусусан зардолу ки дар хориҷи мамлакат талабот ба он бештар аст. ҳамасола ҳосили боғоти ашт, кони бодом, исфара, бобоҷон ғафуров айни кӯҳистони мастшоҳ ки аз ҷумлаи шаҳру ноҳияҳои асосии зардолупарвар дар вилояти суғд ба ҳисоб мераванд, дар шакли тару тоза ва ҳам хушккардашуда ба аксар кишварҳои дунё содирот карда мешавад. имсол ҳам ҳосил фаровон буда дар давоми 20 рӯзи охир аз вилояти суғд бештар аз 2500 тонна зардолу ба хориҷи мамлакат содирот карда шудааст. дар раванди тақвият бахшидани иқтидори содиротии вилоят саҳми боғдорони ноҳияи ашт назаррас арзёбӣ мешавад. дар ноҳияи ашт ки аз калонтарин ноҳияи аграрӣ ба ҳисоб меравад, 20 000 гектар боғи зардолу мавҷуд аст. дар марҳилаи аввал хоҷагидорон ҳосили 570 гектар боғоти зардолуи пешпазакро содирот намуданд. имрӯзҳо бошад дар ноҳия чиниш ва содироти зардолуи миёнапаз идома дорад. мо ният дорем ки соли ҷорӣ зиёда аз 5000 тонна содироти меваи тари зардолуро баромонем. дар ҳолати пайдо шудани харидорон
این رقم زیاد شدنش ممکن است و نوهای دیرپز نیز به صادرات نگرانده شده است. در ناحیه‌اش جمع‌آوری زردآلو ادامه دارد. من یکم موسم تمام شد، دوم موسم سر شد. من همچنین زنی صاحبکار زیاده 120 تن زردآلو روسیه به صادرات کردیم. من با ادامه دارد. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд барои осон намудани раванди содироти маҳсулот равзанаи ягонаи амалиёти содиротӣ назорат ва ба расмиятдарории маҳсулоти содиротшаванда таъсис дода шудааст. иброз гардид ки имсол ҳосили зардолу хуб буда барои ҷамъовариву содироти маҳсулот бояд аз тамоми имконият истифода бурда шавад, зеро талабот ба меваҳои шаҳрбори тоҷикистон дар давлатҳои хориҷӣ хеле зиёд аст. тамоми амалиёти гумрукӣ дар ҷои бор кардани меваҳо сурат мегиранд. аз оғози мавсим то имрӯз 124 воситаи нақлиёт меваи тар содирот шудааст. ҳаҷми он 2500 тоннаро ташкил медиҳад. ташкили равзани ягона имкон дод ки ҳаҷми содироти меваи ашт рӯз аз рӯз зиёд шавад. дар раванди коркард ва афзоиши ҳаҷми содироти зардолуи боғоти ноҳияи ашт корхонаи зардолу ва компания ки аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Пулод Ашуров таъсис дода шудааст мақоми шоиста дорад. дар ин корхона ки таҷҳизоти насли панҷуми хориҷӣ васлу насб карда шудааст ва ҳамзамон дорои амбор сардхонаи бузург мебошад, дар як шабонарӯз 50 тонна зардолу ба таври автоматӣ мутобиқ ба стандарти бозори ҷаҳонӣ вобаста ба ҳаҷм банду бас гардида ба содирот омода карда мешавад. асосан харидорони мо имсол аз федератсияи россии шаҳри сочи омада сифати зардолуро дида харидорӣ карда истоданд. то имрӯз дар корхонаи зардолу ва компания зиёда аз 500 тонн зардолу ворид карда кор карда банду бас гардида ба хориҷи кишвар содирот карда шуд. чунки ин технологие ки имрӯз дар корхона гузошта шудааст асосан ба сифат банду басти зардолу хеле муҳим аст. сол аз сол харидорон аз давлатҳои хориҷа зиёд мегардад ва ҳамзамон маҳсулот сол аз сол пешниҳоди зардолуҳо беҳтар мегардад. аз ин боис харидорони зиёд ба ноҳия ташриф оварда истоданд ва ба худашон хос маҳсулотро интихоб ва харидорӣ карда истоданд. дар ин ҷода мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати ноҳия аз ҳама ҷониб мусоидат карда истодааст. дар ноҳияҳои ашт ва бобоҷон ғафуров ҷамъоварию содироти гелос ҳам идома дорад. мавриди зикр аст ки боғдорӣ дар шароити вилояти суғд яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта дар таъмини амнияти озуқаворӣ ба кор таъмин кардани аҳолии деҳот дар хоҷагиҳои деҳқонию корхонаҳои коркард ва васеъшавии имкониятҳои содиротӣ нақши муҳим дорад. бо дастуру ҳидояти бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи солҳои охир дар вилоят ҳазорҳо гектар боғоти зардолу ва дигар меваҷот бунёд ёфта боғоти кӯҳна дубора барқарор карда шуд. имсол ҳосили фаровони мева хоҷагидорони боғи миллии ваҳдатро рӯҳбаланд намудааст. аз ҷумла боғоти зардолу ки зиёда аз 400 гектарро ташкил медиҳад ғарқи ҳосил аст ва барои саривақт ҷамъоварӣ ва хушконидани мева тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. ҳоло хоҷагидорон ба ҷамъоварию содироти зардолуи миёнапаз машғуланд. айни замон дар вилояти суғд майдони умумии боғи зардолу бештар аз 50 000 гектарро ташкил медиҳад ки аз ин наздики 35 000 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. бо мақсади амалӣ намудани тадбирҳо ҷиҳати рушди боғу токпарварӣ дар ноҳияи Ишкошим имсол зиёда аз 36 гектар боғ бунёд карда шуд ки дар он беш аз 15200 бехниҳол шинонида шудааст. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус. имрӯз дар замони мо ҳам қадру қимати замин ва кишоварзӣ як андоза боло рафтааст. ин пеш аз ҳама ба сиёсати дурусти аграрӣ ва таваҷҷӯҳи беандозаи ҳукумати кишвар, хусусан ба таъкидҳои ҳаррӯзаи сарвари кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи беҳтар кардани соҳаи кишоварзӣ ва пуштибонии ӯ аз марди деҳқон вобастагӣ дорад. дар тамоми гӯшаву канори кишвар баъд аз ба истиқлоли давлатӣ ноил гаштани ҷумҳурӣ соҳаи кишоварзӣ хусусан боғдорӣ авҷи тозае пайдо кардааст. дар ноҳияи Ишкошим ҳам корҳои зиёде дар ин самт
амалӣ шуда истоданд. аз замонҳои пеш ин мардуми заҳматқарин дар парвариши картошка ва кори деҳқонӣ шӯҳратёр буданд. ин анъана ине ки мардум имрӯз бозам вусъат дошта ҳар як сокин талош бар он дорад ки регзору санглохро обод намуда манфиати зиндагиро ба даст оваранд. дар ин замина имсол дар ноҳия зиёда аз 36 гектар боғ бунёд карда шуда беш аз 15200 беғ ниҳол шинонда шудааст. ин тадбир ҷиҳати амалӣ намудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи андешидани чораҳои иловагӣ оид ба рушди боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 баланд бардоштани сатҳи зиндагӣ ва паст кардани сатҳи камбизоатии аҳолӣ дар ноҳияи Ишкошим амалӣ гардида шудааст. дар ноҳияи Ишкошим оиди иҷрои қарори ободонӣ кабудзоркунӣ дар соли 2024 зиёда аз 36 гектар боғои нав бунёд гардида ва ҳанӯзам идома дорад. ва чуноне ки дар паёми асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарами Муҳаммади Раҳмон суханронӣ шуд ки то соли 2040 соли ободонӣ мебошад ва мо кӯшиш мекунем ки ободонӣ ва бунёди боғҳои нав ва дар ин самт корро пурзур менамоем. дар қаламрави ноҳияи Ишкошим корҳои ободониву кабудизоркунӣ давом ёфта дар ҳар як ҷамоати деҳот ба қадри имкон ниҳолшинонӣ ҷанбаи тоза дорад. бо ташаббуси бахши муҳити зисти ноҳия 300 беғ дарахтиарча ва гулҳои ороишӣ оварда шуда дар маркази ноҳия шинонда шуданд. дар самти кабудизоркуниву ниҳолшинонӣ бунёди 3 гектар боғи мевадиҳанда ба нақша гирифта шудааст ки минбаъд барои истеҳсоли меваҳои аз ҷиҳати экологии тоза таъсири мусбӣ мерасонад. деҳқон имрӯз ҳам бояд дарк карда бошад ки замин дар дасти худи ӯ аст. он чӣ ки кишт мекунад аз они ӯст ва осили онро ҳам касе аз ӯ нахоҳад ситонд. аз ин рӯ бунёди боғ дар ноҳияи Ишкошим манбаи асосии пешрафти иқтисодиёти хоҷагии халқ ба ҳисоб рафта дар таъмини мева ва ба истеҳсоли он нақши калидӣ дорад. олимону мутахассисони маркази ҷумҳуриявии илмии тадқиқотии пиллапарварии академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар пойгоҳи таҷрибавӣ дар вилояти Суғд ҷиҳати зиёд намудани манбаи хӯроки кирмаки абрешимӣ корҳои таҷрибавӣ мегузаронанд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. маркази ҷумҳуриявии илмии тадқиқотии пиллапарварии академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон аз ду пойгоҳи Навбаҳор дар шаҳри Душанбе ва пойгоҳи таҷрибавии вилояти Суғд иборат аст ки дар онҳо 25 нафар кормандони мутахассисон, 4 номзади илм, 1 доктори илм ва ходимони илмӣ, магистрантҳо ва унвонҷӯён корҳои илмии таҷрибавӣ пеш мебаранд. пойгоҳи таҷрибавӣ дар вилояти Суғд масоҳати 10 гектарро ташкил дода дар ин ҷо тӯтзори коллексионӣ интенсивӣ, майдони ниҳолпарварӣ, навъҳои дурагии суғдиён 1 ва 2 ва майдони тӯтзори тухмидиҳанда мавҷуд аст. олимони соҳа дар офаридани навъҳои нави дарахти тут, маҳсулнокии он, таъмини кирмаки абрешимӣ бо манбаи хӯрока ва ҷиҳати зиёд намудани тӯтзорҳо корҳои илмии тадқиқотӣ гузаронида ва натиҷаҳо ноил шуданд. дар пойгоҳи таҷрибавии маркази ҷумҳурии илмии тадқиқотии пиллапарварӣ 1 гектар тӯтзори модарии тухмидиҳанда мавҷуд мебошад ки ин дар ҷумҳурӣ ягона аст. 0.5 гектар тӯтзори модарии тухмидиҳандаи ва содиён 1 мегирем, 0.5 гектараш тухми дурагаи содиён 2 мо мегирем. соли 2018 ноибандӣ шуд. ин аз тарафи намудҳои морфологӣ, биологӣ як бартариҳо дорад. ҳамин дар барги ҳамин тути содиён 1 содиён 2 ба кирмаки пилла хӯронда мо омӯзиш гузарондем ки ҳамин агар барги тути содиён 1 содиён 2 истеъмол кунад нахи абрешимаш зиёд мешавад, мутассил кушодашавиш ҳам дароз мешавад. аз дигар намудҳои тут як бартарӣ дорад. таҷрибаҳои илмӣ дар самти тутпарварӣ гузаронидани корҳои илмии тадқиқотӣ дар чанд самт ва марҳила сурат мегирад. масалан аз ҳисоби 278 беғ дарахтони бисёрсолаи тути тухмидиҳанда аз ҷониби мутахассисон дар як сол аз 20 то 25 килограмм тухмии дурагии тут гирифта мешавад ки аз 1 гектар замин дар сурати кишти 8 то 12 килограмм тухмӣ 600 то 700 ҳазор беғ кӯчати тут сабзонида мешавад ки ин барои зиёд кардани майдони тутзор таъмини хоҷагиҳо бо ниҳоли тут имконияти мусоид аст. гузаштани таҷрибаҳо накам 3-5 сол барои чӣ мо тухма мекорем ва ниҳол месавзонем, ниҳолашо кӯчат кида мешнонем, аз нав ҳолати стандартива мебиёрем ва сони ҳолати стандарти ва бо аз дига майдонҳои тутба мешнонем. ҳамин мобайн дар гузаштани 3 сол баъд аз он тут ҳосилдеҳ мешавад. ҳар сола тухм ҳам кӯчата вилояти Суғд омада амо мегирад, вилояти Хатлонба бо воситаи
جیستیکای پلی تاجیک تامین کردیم. از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان بهره رشد دادن ساحه برنامه کرمکپروری و کارکرد پله برای سالهای 2020-2024 قبول گردیده است که زمین توتزارها به مدت 10 سال و شخصان حقوقی که به کارکرد پله و متاعهای دستی مشغولند از پرداخت اندازها آزاد کرده شدند که هدف برنامه مستحکم نمودن منبع خوراکی کرمک ابریشمی، کارهای توتپروری و افزون نمودن حجم استحصال پله می باشد و عالمان ساحه در یک جایگی با جمعیت سهامی کشاده پله تاجیک همکاری با خواجگی‌ها جهت رشد ساحه تدبیرهای مشخص عملی می نمایند. با همکاری با جمع سهامی کشاده پله تاجیک و همچنین کمیسی نوسنجی وزارت کشاورزی در این حال ذات‌های نو و دورگاه‌های پرمسئول استقلال و ستاره 1 و 2 در سنجش دولتی قرار دارند. در 10 خواجگی کرمکپرور سنجش استحصالی موادهای نوی پیشنهاد کرده شده پرورش کرده شدند به واسطه از طرف کرمکپروران صاحب تجربه و این همه نشان دهنده‌ای که در این حال به ما دست داده است برمی‌آید که آنها به حساب میانه حاصلناکی 57 تا 65 کیلوگرم را دارند. در شهر و ناحیه‌های ولایت سوق در دوام 3 سال اخیر 1,255,000 بیخ درخت توت چینانیده شده است. حالا در پایگاه تجربوی مرکز جمهوری علمی تحقیقاتی پله‌پروری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان در ولایت سوق 26 نمود درخت توت و زیاده از 2,500 درخت کلکسیونی موجود است و برای شنانیدن پرورش نمودن در همه منطقه‌های مملکت مطابق کرده می‌شوند. گذرانیدن چنین کارهای علمی تحقیقاتی و در موسم نهالان توت در دوره نشونما رفت آزمایش‌ها از آب پالیزی تنقیصی نکشند باعث موفقانه انجام یافتن تجربه‌ها و در منطقه‌ها زیاد شدن میدان توتزارها مساعدت می‌نماید. محمود احمدزاده، دلشاد یوسفی، ولایت سوق، اخبار. بیننده‌های گرامی، برنامه اخبار را ادامه می‌دهیم. در شهر حصار یک مرکز سلامتی شهری، 35 مرکز سلامتی دهاتی، 41 بنگاه طبی و 9 نقطه طبی فعالیت دارد که قسم از آنها تعمیر طلب است. فعالیت و سطح خدمترسانی طبی در بیشتر مرکزهای سلامتی دهات و بنگاه‌های طبی شهر حصار به طلب جوابگو نبوده، در آنها قاعده‌های گیگینی و سانیتری و رژه کاری رعایت نمی‌شود. ظفر قیومزاده و بهادر قربان موضوع را پیگیری نمودند. ساعت 16:28 است ولی درهای بنگاه سلامتی سیاد جماعت دهاتی حصار بسته هستند. زمانی که کارمندان بنگاه طبی در جای کار نیستند چی میتوان گفت از سطح خدمترسانی طبی؟ با گفته ساکنان محلی چند ماه پیش کارمندان نقطه طبی دهه پسیالکا با بنگاه سلامتی سیاد دهاتی حصار گذرانیده شدند. اکنون در بنگاه طبی بسته است. شاید از نبودن طبیبان و خدمترسانی طبی در این دهه است که ساکن خانه خود را نیز به فروش گذاشته است. متاسفانه از طبیبان حاذق در بنگاه سلامتی سیاد نیز خبری نیست. درش بسته کسی نمیداند که در وقت کاری مسئولین بنگاه طبی و نوبتدار در کجاست. بیماران نمیدانند به کجا مراجعت کنند. از آنکه بیماران دوای درد خود را از همصحبتان و از ما نیز پرسان شدند میتوان خلاصه کرد که طبیبان در مرکزهای سلامتی دهاتی حصار به بیماران دسترس نیستند و خدمترسانی طبی در سطح پست قرار دارد. بینای مرکز سلامتی دهاتی حصار جماعت دهاتی حصار که در نزدیکی قلعه حصار جایگیر است و سیاحان زیاد از نزد آن گذر میکنند، کهنه فرسوده بوده در حالت صدموی قرار دارد. در اینجا عادی ترین قاعده های سانیتری و گیگین شخصی رعایت نمیگردد. در اساس تحلیل اپیدمیولوژی عادی رعایت نکردن قاعده های معیاری سانیتری و ضد اپیدمیکی نسبتی 4 نفر دکتر و 6 نفر همشیره طبی پروتکل‌های حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده بررسی کرده شدند. بعضی کمتی‌ها در مرکزهای سلامتی در چیزا وجود دارند که با مانند ندانستن فرمایش‌های وزارت تندرستی که از طرف ما پیشنهاد کردگیم که از همون فرمایش‌های وزارت تندرستی عاید رعایت نمودن مقصد
партовҳои тиббӣ чӣ қоидаҳо бояд риоя шаванд ки дар фармоиши вазорати таҳандисӣ таҳти рақам 410 ҳаста оиди партовҳои тиббӣ интиқол нигаҳдорӣ ва нестнобуд кардани онҳо ҳастанд. бисёри онҳо хабардор нестанд. пеш фармоиши 5410 шудагай. мо кӯшиш карда истодаем ки дар шӯрои табибон ҳаста баъзе камтиҳое ки дар вақти таҳлилҳои эпидемиологӣ ошкор мешаванд вай мешаванд, мо дар шӯрои табибон гуфта қайд карда дар протоколи онҳо қайд мекунем ки назорати инҳо дар дӯши мо мебошад. партовҳои табиӣ бояд дар зарфҳои махсус ҷамъоварӣ шуда ба минтақаи партовҳои табиӣ интиқол ёбанд. тозагӣ гарави саломатӣ мегӯянд. табибон дар ин самт бояд барои дигарон намунаи ибрат бошанд. вале аз набудани тартибу низоми хизматрасонии тиббӣ дар деҳоти шаҳри ҳисор беморон маҷбуранд барои оддитарин хизматрасонии тиббӣ ба беморхонаҳои марказӣ муроҷиат кунанд. дар деҳаҳои ваҳдат ва боғистони ҷамоати деҳоти сомони шаҳри ҳисор ки дорои 900 хоҷагӣ мебошад, умуман бунгоҳи тиббӣ мавҷуд нест. маркази саломатии деҳоти ватани ҷамоати деҳоти сомон бошад, бо чунин сатҳу сифат фаъолиятро ба роҳ мондааст. муассисаҳои тиббии кишвар сол то сол навсозиву замонавӣ шуда пешниҳоди хизматрасонии босифати тиббӣ бо риояи тартибу низом ва одобу ахлоқи иҷтимоӣ дар мадди аввал аст. аз ин рӯ масъулони соҳаи тандурустии шаҳри ҳисорро мебояд ҷиҳати андешидани тадбирҳои зарурӣ масъулияти бештар эҳсос намоянд. зафар қаймузода, баҳодури қурбон, шаҳри ҳисор, ахбор. имрӯзҳо дар шаҳраки ғарби ноҳияи рашт бунёди 3 иншооти соҳаи тандурустӣ идома дорад. сохтмончон нақша доранд иншооти мазкурро дар моҳлати пешбинишуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замон мавриди истифода қарор диданд. гузориши Идигули Маҳмуд. сохтмони бинои нави беморхонаи сеошона ва аз навсозӣ бинои дуошонаи беморхона инчунин маркази саломатӣ дар шаҳраки ғарби ноҳияи рашт дар раванди барномаҳои бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо шарикони рушд ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон аз моҳи августи соли 2022 оғоз гардида буд. фармоишгари сохтмони беморхонаи замонавӣ барои хизматрасониҳои модару кӯдак аз навсозии беморхона ва маркази саломатии дуошона вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба шумор рафта корҳои сохтмониро асосан муҳандисону коргарони ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж иҷро карда истоданд. аз рӯи лоиҳаи сохтмонӣ бинои беморхона аз 3 ошонаи кушоду бар ҳаво 8 шуъбаи тиббӣ барои табобати модару кӯдак ва дигар шароитҳои замонавӣ пешбинӣ шудааст. дар раванди амалӣ шудани лоиҳаи тандурустӣ инчунин сохтмону аз навсозӣ бинои беморхонаи марказӣ, хобгоҳи занона, сохтмони маркази ташхисию табобатӣ дар маҷмӯъ барои 210 кат, таъмиру аз навсозии маркази саломатӣ ва дастрас намудани таҷҳизоти тиббии ҳозиразамон барои муассисаҳои зикргардида пешбинӣ шудааст, то дар оянда сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ барои аҳолии ноҳияҳои минтақаи рашт боз ҳам беҳтару хубтар гардад.
дар бунёду аз навсозии 3 иншооти соҳаи тандурустии шаҳраки ғарби ноҳияи Рашт айни замон 152 нафар мутахассисону коргарон бо ҷалби даҳҳо адад техникаҳои соҳавӣ ширкат карда истоданд то корҳои сохтмонӣ дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд аз рӯи маълумоти муҳандисони сохтмон то ҳамин давраи соли ҷорӣ дар иншооти зикргардида 83% корҳои сохтмонӣ ва таъмиру барқарорсозӣ иҷро шудааст. дар дохили 5 бинои беморхонаи шаҳрак 10 нафар коргарон ба насби хатои барқ, рангу боркунӣ ва дигар корҳои созандагӣ машғул мебошанд. бештари коргарон бошад дар шафати биноҳои бунёдшуда насби хатҳои обу корезӣ ва дигар корҳои ободониро анҷом дода истоданд то иншоот ва дигар зербиноҳои иловагӣ дар муҳлати муайяншуда пурра ба истифода дода шавад. аз ҳама муҳим ба истифода додани биноҳои нави замонавӣ таъминоти шӯъбаҳои беморхона бо таҷҳизоти пешрафтаи тиббӣ ва табибони соҳибкасб дар ин ноҳияҳои дурдаст шароит муҳайё месозад то беморон минбаъд ба дигар шаҳру ноҳияҳо нарафта дар ин муассисаҳои тандурустӣ ба табобат фаро гирифта шаванд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. дар деҳаи гулрези ҷамоати деҳоти Абдулло Абдулвосифи шаҳри Ваҳдат бо саҳми соҳибкорон 2 пули мошингузар бунёд ва роҳҳои маҳаллӣ мунфаш карда шуданд. дар ҳудуди деҳаи мазкур навсозии майдончаи варзишӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 12 идома дорад. гузориши Маҳмадалӣ Абдукарим ва Шаҳбоз Ғуломзода. мунфашнамоии роҳи маҳалли деҳаи гулрези ҷамоати деҳоти ба номи Абдулло Абдулвосиф дар шаҳри Ваҳдат ки айни замон тавассути техникаҳои роҳсозӣ навсозӣ гардид, тибқи нақшаи таҳрезӣ гардидаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат дар доираи тадбирҳои бунёдӣ ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ арзёбӣ мегардад. соҳибкорони муваффақ ва сокинони деҳаи гулрез иқдом гирифтанд ки роҳи байни деҳавиро мунфаш намуда бо ин васила дар тадбирҳои ободониву созандагии мамлакат саҳмгузорӣ намоянд. саҳми мардони саховатманд ва сокинони деҳаи гулрез дар корҳои ободониву созандагии диёр назаррас буда, онҳо дар баробари мунфаш намудани масофаи 1200 метр роҳи маҳаллӣ ҳамчунин 2 пули мошингузарро навсозӣ намуданд. бо бунёду навсозӣ гардидани 2 купруки деҳа ки ҳар кадом пули мошингузар бо арзиши 50 000 сомонӣ бунёд гардидааст, рафту омади сокинону меҳмонон ва воситаҳои гуногуни нақлиёт ба деҳаи гулрез хеле осон мегардад. чунин тадбирҳои созандагӣ дар дигар деҳаҳои ҷамоати деҳоти ба номи Абдулло Абдулвосиф ки бо ҷалби соҳибкорон ва сокинони деҳоти мазкур ба сомон расонида мешавад, гувоҳӣ аз он медиҳад ки аҳли ҷомеаи шаҳри Ваҳдат иқдомҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷонибдорӣ намуда, ҷиҳати боз ҳам ободу зебо гардидани диёр пайваста саҳмгузорӣ менамоянд. дар деҳаи гулрез зиёда аз 1 километр роҳҳо ба нақша гирифта шуда буд ки айни ҳол идома дорад корҳои мунфашкунӣ. дар деҳаи Баҳористон бошад зиёда аз 3 километр роҳ мунфаш гардид. дар деҳаи Заргар 2 километр 800 метр роҳ мунфаш гардид. дар деҳаи Обидара зиёда аз 1 километр. дар деҳаи Кофарниҳон бошад зиёда аз 4 километр роҳҳо бо саҳми соҳибкорон ва шахсони саховатманди ҳудуди ҷамоати деҳот мунфаш гардида шуд. дар баробари мунфаш намудани роҳҳо мо аз навсозӣ намудани ҷӯйборҳои дохили ҳамшафати роҳро ба нақша гирифта будем ки айни ҳол корҳои сохтмонӣ латофунӣ идома доранд. барои кӯса намудани роҳҳо деҳаҳои Обидара, Заргар, Кофарниҳон ва Баҳористон аллакай ҷӯйборҳои ҳамшафати роҳ бетонӣ карда шуда ба истифода бурда шуд. бо навсозӣ намудани варзишгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ки дар он фарзандони сокинони деҳаи гулрез ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд, акнун насли наврас дар баробари дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ худогоҳии миллӣ тарбия ёфтанд, ҳамчунин дар иншооти варзишӣ аз ҷониби соҳибкорон ва мардони саховатманди деҳа тармим гардида ба машқу тамрин ва солимгардонӣ машғул мешаванд. чунин иқдомҳои созандагиро сокинони ҷамоати деҳоти ба номи Абдулло Абдулвосиф оянда низ идома дода, мақсад доранд ки ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатиро бо бунёду навсозӣ намудани иншооти гуногун соҳаи ҷашнӣ дар сатҳи баланд истиқбол намоянд.
محمد علی عبدالکریم، شهباز غلامزاده، وحدت اخبار. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат меёбанд, аз ҷумла дар ноҳияи Айнӣ. дар ноҳияи Айнӣ бо амалӣ намудани нақшаву барномаҳо инфраструктури кору хизматрасонӣ марҳила ба марҳила тақвият бахшида шуда, иншооти гуногун таъинот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. иншооти мазкур дар доираи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва тақвияти инфраструктури деҳот бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва саҳми соҳибкорони муваффақи ноҳия бунёду навсозӣ карда шуданд. дар ҳамин замина бахшида ба ин ҷашни фархунда дар маҷмӯъ 595 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ба имрӯз 301 тои он бо харҷи 60 миллиону 388 ҳазор сомонӣ ба истифода дода шудааст, ки дар натиҷа барои 367 нафар ҷойҳои корӣ фароҳам оварда шудааст. айни замон дар 40 иншооти гуногун таъиноти дигар аз ҷониби ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Соғду ноҳия ва ҷалби шарикони рушду соҳибкорони ватандоз корҳои сохтмонӣ идома дорад. воқеан ҳам табиати Тоҷикистон барои рушди сайёҳӣ аз ҷумла сайёҳати саргузаштию кӯҳнавардӣ ва таърихию экологӣ мусоида аст. бо назардошти ин, масъулини ноҳияи Айнӣ пайваста дар талоши онанд ки бо бунёди инфраструктури мукаммал дар муаррифӣ ва ҷалби бештари сайёҳон саҳм гузоранд. ҷамоати деҳоти Фондарё дар хатсайри мавзеъҳои Искандаркулу Кӯлҳои Аловуддин ва маконҳои тамошобоб ҷой гирифтаву сол бо баланд гардидани сатҳи иҷтимоии сокинон дар ин хатсайрҳо навгониҳои хеле зиёде ба мушоҳида мерасад. дар ҷамоати деҳоти Фондарё ба истиқболи ин ҷашни муқаддас 80 иншооти гуногун ба нақша гирифта шудааст ки аксари онҳоро худи сокинон, соҳибкорони маҳаллӣ бунёд месозанд. аллакай то ба имрӯз 35 иншоот сохта шуда 35 нафар сокинон бо ҷои кории асосиву мавсимӣ таъмин гардидаанд. ҳамчун нақши чорабиниҳо тартиб дода ба то ҷашни 35-солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки 80 ададро дар бар мегирифт, мо аз ин 25 ададро ба истифода додем ки кормандон бо ҷои кори доимӣ ва мавсимӣ таъмин гардиданд. ҳамасола ба ин мавзеъҳо ҳазорон сайёҳони дохиливу хориҷӣ баҳри тамошои зебоиҳои табиати нотакрори Тоҷикистон меоянд. обод намудани кӯчаву деҳа яке аз иқдомҳои пешгирифтаи сокинони ба ору номуси дараи Искандар ба ҳисоб меравад. ашхоси саховатпеша, махсусан соҳибкорони муваффақи деҳоти мазкур, дар пайравӣ ба иқдомҳои бунёдкоронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон талош менамоянд дар ободсозии деҳот саҳми худро гузоранд. соҳибкорони деҳаи диҷик низ иқдом гирифтанд то ба истиқболи ин ҷашни умумимиллӣ беморхонаи минтақавии рақими 6-ро бо 25 кас ва ташхисондани дастгоҳҳои замонавии тиббӣ дар 2 ошона бунёд намоянд. лоиҳаи бино аз ҷониби бахши меъморӣ ва шаҳрсозии мақомоти маҳаллӣ омода гардида, рӯзҳои наздик корҳои сохтмонӣ оғоз мегардад. бо мавриди амал қарор гирифтани иншооти мазкур барои сокинон имкон фароҳам мегардад ки бемушкилӣ аз хизматрасонии сатҳи баланди тиббӣ бархурдор бошанд. мавзеъи Канабо аз маҳаллаҳои навбунёди деҳаи Махшеват ба ҳисоб меравад ва то имрӯз дар ин мавзеъ оби нӯшокиву полезӣ вуҷуд надошт. дар ин деҳа 50 хоҷагӣ зиндагӣ менамоянд. аҳли сокинон, махсусан соҳибкорон, ба ин деҳа аз масофаи 5 километр бо воситаи хубурҳои полиэтилении хутраш 250 миллиметра об овардаанд. сокинони ноҳияи Айнӣ солгарди навбатии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо бунёдкорӣ ва дастовардҳои назарраси меҳнатӣ истиқбол мегиранд. фарҳоди раҳмат, ноҳияи Айнӣ, барои барномаи ахбор. дар даврони соҳиби истиқлолии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи паррандапарварӣ аҳамияти хоса зоҳир намуда, баҳри рушди соҳа имтиёзҳои андозию гумрукиро муқаррар намуд, ки имрӯз натиҷаи дилхоҳро ба бор овардааст. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Дилшод Ҳакимзода.
мувофиқи нишондоди оморӣ дар соли 1991 6.6 миллион сар парранда дар ҷумҳурии тоҷикистон парвариш карда мешуд. ин нишондиҳанда дар соли 2005 2.4 миллион сар, соли 2010 4.4 миллион сар, соли 2015 5.1 миллион сар, соли 2020 9.7 миллион сар, соли 2023 10.6 миллион сар паррандаро дар бар гирифта. рақами мазкур ба ҳолати 1 майи соли 2024 ба 11.2 миллион сар расидааст. аз омори мазкур маълум мегардад ки имтиёзҳои муқаррар намудаи ҳукумати мамлакат ва дастгирӣ ёфтани паррандапарварон рушди соҳаро таъмин намудааст. яъне маҳз дар натиҷаи татбиқи имтиёзҳои андозиву гумрукӣ соҳаи паррандапарварӣ бо суръати баланд ташаккул ёфта. омори саршумори парранда, корхонаҳои паррандапарварӣ, истеҳсоли гӯшт ва тухми паррандаро афзоиш додааст. мо шукрона мекунем ба истиқлолияти давлатмон, президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳамин қамода имтиёзот доданд. мо ҳамин рушди ҳамин саноати паррандапарвариро пеш бурда истодаем. ҳамин саршавии кор монда мо якта сех доштем ки дар он 5000 саршумор парвариш мекардем. мана миёнаи ҳамин 3-4 сол ба мо ҳамин 5000 саршумор мона то 40000 расондем. дар ҷумҳурии тоҷикистон тибқи маълумот дар соли 1991 21 корхонаи паррандапарварӣ фаъолияти худро пеш мебурд. соли 2005 бошад 8 корхона, соли 2010 30 корхона, соли 2015 76 корхона, соли 2020 181 корхона, соли 2022 218 корхона ва ба ҳолати 1 майи соли 2024 228 корхона ба парвариш парранда машғул мебошад. дар заминаи имтиёзҳои давлатӣ корхонаҳои нави паррандапарварӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба фаъолият оғоз намуд ки дар натиҷа бозорҳои дохилӣ бо маҳсулоти соҳа пурра аз ҳисоби истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ таъмин карда шуд. корхонаи мо ба парвариши чӯҷаҳои зоти бройлерӣ рос 308 машғул аст. корхонаи мо соли 2019 таъсис ёфт. сараввал миннатдории хешро мехоҳам ба пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон расонам ки соҳаи паррандапарвариро дастгирӣ карда имтиёзҳои андозиву гумрукӣ доданд ки ин қадар мо соҳибкорон аз ин имтиёзҳо истифода бурда айни замон 120,000 чӯҷа парвариш мекунем. дар ояндаи наздик нақша дорем ки саршумори паррандаро дар як баст ки 45 рӯзро дар бар мегирад ба 250,000 расонем. агар соли 1991 дар ҷумҳурии тоҷикистон 454,3 миллион дона тухм истеҳсол гардида бошад, дар соли 2005 98,7 миллион дона, соли 2010 232 миллион дона, соли 2015 357,2 миллион дона, соли 2020 983,1 миллион дона, соли 2023 1 миллиард 223,7 миллион дона тухм истеҳсол карда шудааст. ин рақам ба ҳолати 1 майи соли 2024 347,2 миллион донаро фаро гирифтааст. афзоиши истеҳсоли тухм дар солҳои соҳиби истиқлолӣ ба таъмини маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тозаю бехатар замина гузошта фаровони бозори истеъмолиро ба бор овардааст. яъне дар ин давра истеҳсолкунандагони ватанӣ таъмини бозори истеъмолиро пурра ба дасти худ гирифтанд ки ин ба рушди иқтисоди миллӣ таъсири мусбии худро расонидааст. гӯшти парранда дар соли 1991 17,000 тонна, соли 2005 200 тонна, соли 2010 2000 тонна, соли 2015 11,5 тонна, соли 2020 30,6 тонна, соли 2023 55,3 тонна истеҳсол карда шудааст. ба ҳолати 1 майи соли 2024 бошад 12,2 тоннаро дар бар гирифтааст. таҳлили вазъи воқеи истеҳсоли гӯшти парранда бозгӯи он аст ки омори соҳа афзоиш ёфтааст, аммо қонеъсозии рӯзафзуни бозори истеъмолӣ талаботи бештарро тақозо мекунад. ба охир расидани давраи имтиёзӣ омори соҳа дар ин самт тағйир карда дар назди корхонаҳо вобаста ба боз ҳам самаранокгардонии соҳа масъулияти бештарро вазифагузорӣ менамояд. дар ин самт
масъулони соҳа корбарӣ намуда дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ саршумори паррандаи барои истеҳсоли гӯшт парваришшударо имрӯз ба ҳолати муқаррарӣ нигоҳ дошта нақша доранд ки дар оянда нишондиҳандаҳои омориро афзоиш диҳанд. агар ҳар қадар бозори истеъмолӣ аз ҳисоби истеҳсолкунандагони ватанӣ таъмин бошад, ҳамон андоза дастрасии аҳолии мамлакат бо тухму гӯшти парҳезии аз лиҳози экологӣ тозаи назоратшаванда беҳтару хубтар мегардад. аз ин рӯ ин соҳаи бисёр ҳам нозук аз соҳибкорон ҷиҳати устувор нигоҳ доштани мавқеи худ дар бозори истеъмолӣ масъулияти дучандро тақозо менамояд. дар академияи миллии илмҳои тоҷикистон вобаста ба нуқтаҳои мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо аҳли илм ва маорифи кишвар ҳамоиш баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳаи илму маориф хоса тарбияи олимону мутахассисони ҷавон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда барои татбиқи ин ҳадаф тамоми шароитҳоро муҳайё кардааст. ин нуқта зимни баргузории ҳамоиш бахшида ба мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо аҳли илм ва маорифи кишвар дар академияи миллии илмҳои тоҷикистон таъкид гардид. зикр шуд ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар масъалаи баланд бардоштани нуфузи илми тоҷик дар арсаи байналмилалӣ, мустаҳкамкунии мактаби илмӣ миёни устод ва шогирд, дастгирии ҷавонон дар самти ҳимоя намудани номзадӣ дар риштаҳои гуногуни илм, муҷаҳҳаз намудани лабораторияву озмоишгоҳҳо, пайваст намудани илм бо истеҳсолот, тадбирҳои иловагӣ меандешад. дар идома иштирокдорони чорабинӣ таъкид доштанд ки яке аз самтҳои асосии мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо аҳли илм ва маорифи кишвар ба баррасии масъалаи таъмини сифат ва самаранокии тарбияи кадрҳои илмӣ равона гардидааст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади ворид гардидан ба фазои байналмилалии таҳсилот ҷиҳати рушду такомули соҳаи илм ва маорифи кишвар бо мақсади татбиқи низоми кредитии таҳсилот муассисаҳои таҳсилоти олиро ба низоми таҳсилоти сезинагӣ гузаронид. қайд гардид ки мутобиқи ин муассисаҳои таълимии таҳсилоти олӣ ва муассисаҳои илмии тоҷикистон аз ҷумла муассисаҳои илмии тобеи академияи миллии илмҳои тоҷикистон ки дорои заминаи илмӣ ва пояи моддию техникӣ буданд, имкон пайдо намуданд то дар зинаҳои таҳсилоти касбӣ баъд аз муассисаи олии таълимӣ тавассути магистратура, аспирантура, докторантураи PhD, докторантураи анъанавӣ ва постдокторантура тайёр кардани мутахассисони ҷавони илмиро ба роҳ монанд. дар ҳамоиш иштирокдорон бо маърузаҳо дар мавзӯи нақши пешвои миллат дар рушди илмҳои табиатшиносӣ, ташаббусҳои пешвои миллат вусъатбахши рушди илмҳои биологӣ дар кишвар, пешвои миллат ва рушди илмҳои табиӣ, масъалаи тайёр кардани кадрҳои ҷавони илмӣ дар мулоқоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо аҳли илм ва маорифи кишвар, масъалаҳои дастгирии олимони ҷавон дар мулоқоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо аҳли илм ва маорифи кишвар баромад намуданд. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон курси омӯзишии зан сарвар ҷамъбаҳс гардид. гузориши хабарнигорони мо. бо ташаббуси раёсати донишгоҳи миллии тоҷикистон курси омӯзишии зан сарвар ҷамъбаҳс гардид ки дар он беш аз 100 донишҷӯ духтари фаъоли донишгоҳ иштирок намуданд. дар маросими ҷамъбаҳси курси омӯзишии зан сарвар раёсати донишгоҳ, сардорони бахши кор бо духтарон ва занони факултетҳо ва донишҷӯ духтарони фаъоли факултетҳои донишгоҳ иштирок намуданд. ҳадаф аз баргузории даври омӯзишии такмили ихтисос пеш аз ҳама амалӣ гардонидани сиёсати давлатӣ дар самти кор бо занон ва оила, омода намудани ҷавондухтарон ба зинаҳои роҳбарӣ дар соҳаи хизмати давлатӣ, фароҳам овардани заминаи мусоид барои ташаккули донишу касб ва маҳорату малака, тақвияти ҳисси масъулиятшиносӣ дар ниҳоди занону духтарони хизматчии давлатӣ ва пешбурди ғояҳои мухталифи инсондӯстиву ватанпарастӣ, ҳифзу эҳтироми арзишҳои миллӣ, инчунин талқини баробарии гендерӣ ва мубодилаи таҷриба дар ин соҳа мебошад. иброз гардид ки ҷалби ҳарчи бештари занону духтарон ба вазифа
вазифаҳои роҳбарикунанда инчунин беҳтар намудани шароити фаъолияти онҳо аз солҳои аввали соҳибистиқлолии мамлакат ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати мамлакат қарор дорад. аз ин рӯ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти воқеияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва беҳбуд бахшидани вазъи иҷтимоии занонро ба миён гузоштааст. имрӯз бошад ин курс ҷамъбаст гардид ва ҳамаи муаллимаҳо ё ин ки донишҷӯ духтароне ки дар ин курс иштирок карданд соҳиби сертификат шуданд ва ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳамаи он фаъолияте ки занон чӣ дар сиёсати давлат, чӣ дар фаъолияти оиладорӣ ё ин ки чӣ дар фаъолияти ҷамъиятӣ доштанд ба духтарони мо гуфта гузаштанд ва фикр мекунам ки аз ин курсе ки баргузор гардид муаллимаҳои мо махсусан донишҷӯ духтарони мо дар фаъолияташон дар зиндагии минбаъдаи худ аз усулҳо аз методҳое ки занони имрӯзаи сиёсатмадор гуфтаанд истифода мекунанд. гуфта шуд ки бо мақсади дастгирии ҳамаҷонибаи занону духтарон дар мамлакат якчанд барномаи давлатӣ, стратегия ва консепсияҳо амалӣ мегарданд ки дурнамои фаъолияти занон ва нақши онҳоро дар мақоми роҳбарӣ, таҳкими давлатдорӣ, солимии ҷомеа ва пойдориву устувории оила таъкид менамоянд. сарварии занон яке аз масъалаҳое мебошад ки дар ҳама давру замон аҳамияти хос дошта, диққати муҳаққиқону коршиносонро ҷалб намуда, ҳамчун ниҳоди иҷтимоию сиёсӣ дар таҳким ва рушди равандҳои ҷомеа мақом ва нақши махсус дорад. дар фарҷом ба иштироккунандагони фаъоли курси омӯзишии зан сарвар аз ҷониби раёсати донишгоҳ сертификатҳо тақдим карда шуд. طبق اطلاع روزهای هفتم، هشتم ایون در تاجیکستان هوای ابرناک پیشگویی شده در ناحیه‌های کوهی باریدن باران پرشدت در نظر است. از این رو به ساکنان مملکت توصیه داده می شود که احتیاطکار باشند و هنگام سفر به منطقه‌های کوهی قاعده‌های بی‌خطری را رعایت کنند. طبق اطلاع متخصصان агентии обовошиносии мамлакат рӯзҳои 7-8 июни соли ҷорӣ дар ноҳияҳои кӯҳии ҷумҳурӣ боришоти борон ва омадани сел пешгӯӣ карда мешавад. дар ин рӯзҳо дар баъзе аз ноҳияҳои вилоятҳои хатлон, суғд ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ борони бо шиддат меборад. طبق معلومات агентии обу-ҳавошиносии кишвар шабонарӯзи охир дар ҳудуди ноҳияҳои тобеи марказ, яъне қисмати доманакӯҳ ва кӯҳсори он, аз он ҷумла қисмати кӯҳӣ ва доманакӯҳии вилояти суғд боришоти борон пешгӯӣ мешавад. ғайр аз ин бояд қайд намуд ки тибқи маълумоти агентӣ ҳам боз илова шудааст ки дар дарёҳо баландшавии сатҳи оби дарёҳо, аз он ҷумла дар дарёҳои оби хингоб, сурхоб, қизилсуғ қисмати ҷанубияш ва дарёҳое ки аз қисмати қаторкоҳҳои ҳисор ҷорӣ мешаванд баландшавии сатҳи оби дарёҳо пешгӯӣ мешавад. ва дар ин робита кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш вобаста ба паёмадҳои боришот, ин ҳам бошад баландшавии сатҳи оби дарёҳо, омадани сел ба аҳолие ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор зиндагӣ мекунанд муроҷиат карда хоҳишманд аст дар ин росо бояд ки хеле эҳтиёткор бошанд, махсусан ҳангоми роҳандозии корҳои саҳроӣ, баровардани чораҳои худ ба чарогоҳҳои кӯҳӣ ё ин ки баромадан ба шикор ё моҳидорӣ. аз он ҷумла мо муроҷиат мекунем ба тамоми масъулин, яъне он шаҳру ноҳияҳое ки дар ҳудуди доманакӯҳ ва кӯҳсори ноҳияҳои тобеи марказ ва вилояти суғд дохил мешаванд, хоҳишмандем ҷиҳати пешгирӣ намудани паёмадҳои сел, он селпартовҳо, заҳбурҳо, он ҷойҳое ки дар гирду атрофи маҳаллаҳо ҳастанд, дар якҷоягӣ бо худи аҳолӣ бояд ки корҳои пешгирикунанда, яъне ҳашарҳо баргузор гарданд, тоза кунанд, то ин ки аз паёмадҳои сел эмин бошад. дар ин ҷо бояд қайд намуд ки танҳо дар моҳи май дар ҳудуди мамлакати мо дар натиҷаи омадани сел 256 ҳолат ва ҳодисаҳои табиӣ вобаста ба омадани сел ба қайд гирифта шуд. бинобар ин хоҳишмандем ки аз ин гуна офат мо эмин бошем, ҳам хонаҳои истиқоматии худ ва ҷони худро. дар баъзе аз ноҳияҳо ба амал омадани раъду барқ ва боридани жола аз эҳтимол дур нест. дар ин рӯзҳо кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрвандон даъват ба амал меорад ки эҳтиёткор бошанд. дар баъзе аз минтақаҳои вилоятҳои хатлону суғд ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ омадани сел пешгӯӣ шудааст. бо дар назардошти номусоид шудани вазъи ҳаво аз сокинон даъват ба амал оварда мешавад ки дар ин рӯзҳо эҳтиёткор бошанд ва ҳангоми сафар ронандагон ба қоидаҳои бехатарӣ ҳамаҷониба риоя намоянд. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар шаҳри душанбе бо собиқадорони дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол ҳамоиш баргузор шуд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ.
таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол ва пешниҳоди навбатӣ аз ҷониби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон. Акнун ин пешниҳод ба ҳақиқат табдил ёфт ва ҳамасола 25 май дар ҷаҳон рӯзи ҷаҳонии футбол таҷлил мешавад. Бо ин мақсад бо иштироки намояндагони Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бо собиқадорони тими мунтахаби Тоҷикистон ва собиқ мураббиёни дастаи Истиқлол вохӯрӣ баргузор гардид. таъкид гардид ки дар қатори 5 ташаббуси Тоҷикистон оид ба масъалаҳои обу иқлим, инчунин ташаббуси навбатии Тоҷикистон оид ба эълони 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол дар бонуфузтарин созмони ҷаҳонӣ, Созмони Милали Муттаҳид бо қабули қадномаи махсус эътироф гардид. ва ин бори дигар аз таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ва президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба рушди футбол дар Тоҷикистон ва эътирофи он дар сатҳи ҷаҳонӣ дарак медиҳад. Боиси тазаккур аст ки дар моҳи апрели соли ҷорӣ дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон дар ҷоми Осиёи 2024 ба қатори 4 дастаи беҳтарин ворид шуд ва ин бори аввал дар таърихи футзали кишвар аст ки соҳиби роҳхат ба ҷоми ҷаҳони футзал гардиданд. Дар анҷоми чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ иборат аз суруду таронаҳо ки тараннумкунандаи сулҳу субот ва оромии ватан буд, пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. Шаҳзодии Дибек, Баҳодури Қурбон, Ахбор. бахшида ба эълон гардидани 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол байни омӯзгорон ва кормандони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбии ҷумҳурӣ мусобиқа оид ба футболи хурд баргузор гардид. Иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад. аз 31 май то 6 июн бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол аз ҷониби Кумитаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон байни омӯзгорон ва кормандони муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи касбии ҷумҳурӣ мусобиқаи футболи хурд баргузор гардид. дар расми чорабинии ҷамъбастии мусобиқаи футболи хурд роҳбарияти кумита иштирок намуда доир ба ташаббуси ҷаҳонӣ созанда ва саривақтии президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати эълон намудани 25 май чун рӯзи ҷаҳонии футбол ва қабули он аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид андешаронӣ намуданд. футбол маҳбубтарин намуди варзиш байни сокинони ҷаҳон, хоса мардуми Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар таҳкими сулҳу субот ва дӯстиву ҳамгироии халқу миллатҳои дунё мусоидат менамояд. футбол дар ташаккули тарзи ҳаёти солим нақши муҳим дорад. дар мусобиқаи футболи хурд омӯзгорон ва кормандони муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи касбии ҷумҳурӣ иштирок намуда маҳорату малакаи футболбозии худро нишон доданд. кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифт то дар байни кормандон ва омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ спартакиада оид ба футболи хурд баргузор гардонад. ҳадаф аз баргузории чунин мусобиқаҳо пеш аз ҳама ин рушди футбол, ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва дӯстигарию наздикӣ байни омӯзгорону кормандони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ мебошад. футбол байни аҳолии Тоҷикистон нисбат ба дигар намуди варзиш маҳбубияти бештар дорад. футболи тоҷик бо андешидани тадбирҳои амалӣ ва оянданигарона аз ҷониби президенти Федератсияи футболи мамлакат муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар 10 соли охир ба гунаи бесобиқа рушд намуд. тими миллии кишвар ва дастаҳои футболи мамлакат дар мусобиқаҳои бонуфуз иштирок карда футболи тоҷикро ба таври шоиста муаррифӣ намуданд. дар охири чорабинӣ ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм, инчунин ғолибони дигар номинатсияҳо ки аз ҷониби ҳакамони мусобиқа муайян гардида бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. дар шаҳри Бохтар низ бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол байни кормандони ташкилоту муассисаҳои давлатӣ мусобиқа оид ба футболи хурд баргузор шуд. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон. бо таваҷҷӯҳ ва ташаббусҳои варзишдӯстонаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ бозии футбол мақоми ҷаҳонӣ пайдо карда, имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар дастгирӣ ёфта истодааст. бо ҷонибдорӣ аз ин иқдоми наҷиб дар шаҳри Бохтар дар доираи моҳвораи ҷавонӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр аз рӯи риштаи футбол миёни ташкилоту идораҳо мусобиқа доир гардид ки дар он 13 даста байни ҳам рақобат намуданд.
мақсад аз баргузории чорабинии варзишӣ ин пеш аз ҳама оммавияти варзиш, таъмини тарзи ҳаёти солим ва ҷалби кормандони ташкилоту муассисаҳои шаҳри Бухтар ба тарбия ҷисмонӣ ва варзиш мебошад. роҳбарияти шаҳр зикр доштанд ки бозии футбол аз намудҳои варзиши сабук маҳсуб ёфта дар шаҳри Бохтар ҷиҳати рушди ин риштаи варзиш тадбирҳои зарурӣ андешида шуда истодааст ва ҷавонон ҳамасола бо истифода аз шароиту имконоти фароҳам гардида дар мусобиқаҳои сатҳи баланд сабқат кардаву ҷойҳои намоёнро сазовор мегарданд. Мавриди зикр аст ки дар шаҳри Бохтар 11 гурӯҳи футболи кӯдакону наврасон амал менамояд ки аз он як гурӯҳи футболи духтарона ва як клуби футболи вахш мебошад. Бо натиҷагирӣ аз мусобиқаи имрӯза ғолибон муайян гардида ҷоми раиси шаҳр насиби дастаи футболбозони раёсати молияи шаҳр гардид. ҷои дуюм бошад насиби дастаи муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ва ҷои сеюмро дастаи амонатбонк ва маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ соҳиб шуд. мо дастаи раёсати вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бохтар мо хеле хушҳол ҳастем ки бо як тайёрии хуб ба ҷоми раиси шаҳри Бохтар омадем ва соҳиби ҷои аввал гаштем. Хеле хушҳолем. таъкид бояд кард ки бунёду навсозии варзишгоҳу толорҳои варзишӣ дар кишвар ба рушду оммавӣ гаштани риштаҳои гуногуни варзиш мусоидат намуда ҷавонон аз он ба таври васеъ истифода мебаранд ва иштирокашон дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ назаррас арзёбӣ мегардад. дар фарҷом гуфта шуд ки минбаъд низ ҳамин гуна мусобиқаҳои шавқовари варзишӣ бештар ба роҳ монда шуда ҷалби ҷавононро ба ин риштаи варзиш афзунтар хоҳад намуд. Самандар Шоев Искандари Саид, шаҳри Бохтар, ахбор. дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол бозии панҷуми даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026ро дар гурӯҳи Ҷ муқобили дастаи мунтахаби Урдун имрӯз соати 22:30 бо вақти душанбе оғоз менамояд. Сипас мунтахаби Тоҷикистон ба Душанбе бармегардад ва рӯзи 11 июн бозии ниҳоии даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026ро бо тими миллии Покистон дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ баргузор мекунад. бозӣ соати 20 шурӯъ мешавад. шарҳи рӯйдодҳои варзиш дар таҳияи Раҳматчой Обид. дар меҳмонхонаи румии пойтахти ватанамон шаҳри зебои Душанбе машварат ва охури Федератсияи футболи Тоҷикистон бо табибон ва кормандони Лигаи олӣ ва Лигаи якуми мамлакат доир шуда дар чорабинии мазкур се мавзӯъ баррасӣ гардид. тавре ки директори Лигаи футболи Тоҷикистон таъкид дошт кору фаъолияти пизишкон бояд дар доираи талаботҳо дар сатҳи касбӣ ба роҳ монда шавад. ҳамчунин гуфта шуд ки кори кормандони хадамоти бехатарии дастаҳои Лигаи якум низ ба тақвияти ҳамкорӣ бештар ба мақомот дахл дорад ниёз доранд. инчунин дар ҷараёни қуръапартоии даври 8-1 ниҳоии ҷоми Тоҷикистон дар соли 2024 ва қуръапартоии ҷоми ҷавонӣ баргузор шуд. Лигаи футболи Тоҷикистон дар таътили тобистона барои дастаҳои ҷавони Лигаи олии чемпионати Тоҷикистон бори севум мусобиқаи ҷоми ҷавониро баргузор мекунад. маблағи умумии ҷоизаи мусобиқа 60,000 сомонро ташкил медиҳад. 12 дастаи ҷавонони бошгоҳи Лигаи олӣ ба се гурӯҳ вобаста ба манотиқ тақсим шудаанд. дар марҳилаи гурӯҳии бозиҳо аз рӯи системаи даврӣ доир мешаванд. аз минтақаи Душанбе 2 даста ва аз минтақаи Хатлон Сухт 1 дастаӣ ба марҳилаи ниманиҳоӣ мебароянд ва дастаҳои мағлуб шуда барои ҷои сеюм рақобат мекунанд. ғолибони мусобиқа бо 30,000 сомонӣ, барандаи медали нуқра бо 20,000 сомонӣ ва барандаи медали биринҷӣ бо 10,000 сомонӣ қадрдонӣ мегарданд. бозиҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷавонон 2024 аз 6 июл оғоз меёбад. бозии ниҳоии мусобиқа 25 июл ба нақша гирифта шудааст. ғолибони феълии мусобиқот тими ҷавонони клуби марказии артиш маҳсуб меёбад ки соли гузашта дар финал дастаи ҷавонони Регар Тадазро бо натиҷаи 1-0 шикаст дода буд. дар гурӯҳи А минтақаи Душанбе Барши Куктош Истиқлол клуби марказии варзиши артиш Регар Тадаз. дар гурӯҳи Б минтақаи Хатлон ҳосилот Паншер Равшан ва Вахш. дар гурӯҳи Б минтақаи Сухт Хуҷанд Эсхата Истаравшан иштирок мекунанд. бинандаҳои гиромӣ, чунин буданд хабарҳои барои ин соат омода шуда. тансияту хонобод бимонед.
салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои паго 7 июни соли 2024 ошно месозем. Агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки шабонарӯзи оянда дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда. Дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат борида раъду барқ ба амал меояд. Вазъи ҳаво дар ғарби вилоят шабона 6-11, рӯзона 20-25 дараҷа гарм мешавад. Дар шарқи вилоят шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 9-14 дараҷа гарм мешавад. Дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ мешавад. Вазъи ҳаво дар водиё шабона 18-23, рӯзона 33-38 дараҷа гарм мешавад. дар доманакӯҳҳо шабона 12-17, рӯзона 24-29 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. вазъи ҳаво дар водиё шабона 16-21, рӯзона 30-35 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 3-8, рӯзона 14-19 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда дар назар буда, дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. вазъи ҳаво дар водиё шабона 14-19, рӯзона 28-33 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 7-12, рӯзона 19-24 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ мешавад. вазъи ҳаво шабона 17-19, рӯзона 31-33 дараҷа гарм мешавад. бинандагони азиз, дар ҳама ҳолат ба шумо танҳисиятию хонаободиро орзумандем. хайр, саломат бошед.